Тоҷикон дар оинаи таърих. Саҳифаи Тоҷикон дар оинаи таърих аз рӯи асари Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таҳия мегардад. Таърихро барои он меомӯзем, ки аз саргузашти пурифтихору ибратомӯзи ниёгон огоҳ шавем, сабақ гирем ва ин донишҳоро дар тартиб додани нақшаи муайяни рушди имрӯзу фардои давлату миллат корбаст намоем. Идомаи саҳифаи Тоҷикон дар оинаи таърих. Шоҳроҳи абрешим, пули заррини гузашта, имрӯз ва оянда. Садои зангулаи корвонҳои бохтариёну суғдиён аз души кӯҳҳои сарбаланди Бадахшон баланд шуда, то паҳноҳои дашти Қазоқ, соҳилҳои баҳри Хазар ва билоди Форс, аз Чину Тибет то марзҳои ҳамешасабзи Ҳинду Кашмир мерасид. Ҳазорҳо шаҳрҳои хурду бузург, корвонсаройҳои ободу назаррабо, растаҳои тиҷорату савдо, бозорҳои овозадор ва гузарҳои ҳунармандону косибон дар сари чорроҳаҳои роҳи бузурги абрешим қомат афрохтанд. Маҳз аспҳои бедави бохтариву уштурҳои овозадори дукӯҳона дар кушодану хидмати оламгир пайдо кардани роҳи бузурги абрешим хидмати беандоза бузург карданд. Ба гумони ман, мақому мартабаи аспу уштурҳои бохтариро дар он замон танҳо бо шӯҳрати абрешими оламгири Чин муқоиса метавон кард. Сухан дароз кашад ҳам бояд гуфт, ки канорҳои пурбори матоъҳои абрешимини билоди Чин аксаран бо шарофати савдогарони суғдиву бохтарӣ ва аспу уштурҳои хушзоти онҳо ба кишварҳои сершумори машриқу мағриб роҳ мекушод. Матоъҳои нафиси абрешимин дар он рӯзгори қадим волотарин матоъҳову либоси ашрофзодаҳои Бохтару Суғд, Форсу Юнон ва Мисру Бобул ба шумор мерафт. Айнан мисли ҳамин аспҳои хушзоти бохтарӣ низ дар чаҳор гӯшаи олам иштиёқмандону харидорони худро доштанд. Ватани матоъҳои овозадори абрешимин билоди Чин бошад, ватани аспу уштурҳои пуртоқати корвонгард сарзамини собиқаи ниёгони тоҷикон Бохтару Суғд буд. Ногуфта намонад, ки шоҳии нафис, ҳариру паранд ва дебову кимхои чинӣ дар бозорҳои овозадори олам бо вазни тилло баркашида мешуданд. Асрори бофтани ин матоъҳоро чун сирри муҳими давлатӣ ҳифз мекарданд ва шахсонеро, ки ин асрорро ифшо намудаанд, ба куштан медоданд, вале ин сир то охир барҷо намонд. Шоҳбонуи чинӣ ба яке аз шоҳзодаҳои сакоии марзи Хутану Суғд ба шавҳар баромада, тухми кирми абрешим ва дарахти тутро дар қабати мӯйҳо ва сарпӯшаки бо дабдабааш хаста аз Чин берун бурд ва дар навбати худ сайёҳону савдогарони чинӣ аспҳои хушзоти тахорӣ, бохтарии собиқ ва тухми ғизои ҳамешасабзи он аспист, яъне юнучқаро аз Бохтару Суғд ба Чин бурданд. Шояд суоле пеш ояд, ки аз қуллаҳои касногузари Бадахшон имрӯз дар интиҳои қарни бист бо мушкилиҳои зиёд роҳ мекушоянду чӣ гуна метавон дар ҳазорсолаи якуми то милод, яъне тақрибан 2,5-3 ҳазор сол пеш аз ин, аз бобати роҳи ободи корвонгузар дар марзҳои Бадахшон ҳарф зад? Беҳтарин далел барои исботи фикр овардани санаду сарчашмаҳои таърихист ва мо низ аввал ба катибаи қасри Шуш рӯ меорем, ки он бо се забон, забони қадим, эломӣ ва бобулӣ, дар тани сутун ва лавҳаҳои мармарии қасри Доро сабт шуданд. Оғози сохтмони қасри Шуш ба соли 520 то милод рост омада, тақрибан 2,5 ҳазор сол қабл аз ин чандин намуди масолеҳи нодири сохтмон аз сарзамини собиқаи Осиёи Миёна бурда шудааст. Дар ин катиба ёд мешавад, ки аз Бохтар тилло, аз Суғд лоҷвард, аз Хоразм фирӯза, аз Ҳиндустону Ҳабашистон устухони фил оварда шуданд. Ҷои шубҳае нест, ки ҳамон санги кабуди дар катиба бо номи касака капаутака зикр шуда санги лоҷуварди Бадахшон буда, тавассути тоҷирони суғдӣ Ба марзҳои давлатии ҳахоманишиён роҳ ёфтааст. Ногуфта намонад, ки роҳи қадимаи корвонгарди Ҳиндустон тавассути қаламрави Бохтар ва ҳудудҳои Бадахшон мегузашт, ки он замон Бадахшон як пораи сарзамини Бохтар ба шумор мерафт ва гумони яқин он аст, ки устухони фил низ аз ҳамин роҳ бо корвони савдогарони бохтариву ҳиндӣ ба пойгаҳи қасри Шуш бурда шудааст. Метавон боз ҳам ба замонҳои қадимтар рӯ оварда, дар асоси дастовардҳои илми бостоншиносӣ истихроҷу ба савдо баровардани лоҷуварди Бадахшонро 4,5-5 ҳазор сол муқаддам тахмин намоем. Бостоншиносон зимни ҳафриёти мақбараи малика Шубод, ки ҳазорсолаҳои сеи то милодро дар бар мегирад, воқеъ дар Байнанаҳрайн, муҳраҳо ва ҷомҳои тиллоиеро пайдо намуданд, ки дар сохтани онҳо аз лоҷуварди Бадахшон истифода шуда буд. Дар шимоли Ҳинд аз харобаҳои Мохенҷо-Даро низ бостоншиносон ашёи аз лоҷувард сохтаро пайдо карданд, ки ба ақидаи олимон онҳо 5000 сол умр доранд. Мувофиқи маълумоти Ҳудудул олам, ки аз замони таълифи он беш аз 1000 сол гузашта ва оид ба тамаддуни халқҳои Осиёи Миёна маводи фаровони ҷуғрофию таърихӣ медиҳад, шаҳрҳои Нишопур, Нисо, Тус, Ҳарӣ, Хуҷистон, Боғдис, Сарахс, Марв, Толиқон, Балх, Самангон, Андароб, Кобул, Буст, Бадахшон ва бисёр шаҳрҳои хурду бузург ба Хуросон мансуб буданд. Азбаски ҳадафи мо ёфтани нишоне аз манзилҳои ободу роҳҳои рафтуои канории Бохтари қадим, ки дертар бо номи Мовароуннаҳру Хуросон маълум гаштааст, мебошад, ночор ҳарфро мухтасар карда, маълумоти мансуби Бадахшонро аз Ҳудудул олам зикр менамоем. Бадахшон шаҳрест бисёр неъмат ва ҷойи бозургонон ва андар вай маъдан сим аст ва зар ва беҷода ва лоҷувард ва аз Табат, яъне Тибет, мушк бадон ҷо баранд. Саҳифаи тоҷикон дар оинаи таърих идома дорад.